Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор дорем ва мо дар видеоролики имрӯза дар бораи суханҳои менеҷери Лоиқ Раҷабов Али Абделазиз гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. Дирӯз дар саҳифаи расмии журналисти рус Игор Лазорин мусоҳиба, яъне прямой эфир бо Али Абделазиз баргузор шид ва Игор Лазорин ба Али Абделазиз дар бораи Лоиқ Раҷабов пурсид: Али, ту бо яке аз ҷанговарони тоҷик, яъне Лоиқ Раҷабов шартномаи ҳамкориро имзо кардагӣ. Ӯ дар финали ПФЛ баромад мекунад. дар бораи ин ҷанговар ва мухлисони тоҷик чӣ гуфта метонӣ? Али Абделазиз дар ҷавоб чунин гуфт: майра мафияи тоҷикӣ гуфта метонам. Тоҷикистон дастгирии бениҳоят хуб нишон медиҳад. мухлисои тоҷик беҳтаринанд. Лоиқ яке аз ҷанговарони сахт мебошад, ки ман дидам ва ман боварӣ дорам, ки маҳорати хуб нишон медиҳад ва ӯ чемпион мешавад. Тоҷикистон ба наздикӣ соҳиби чемпион мешавад. Brother, I call this Tajikistan mafia. Tajikistan have the biggest support, have great fans. I think, man, he's one of the toughest guys I ever seen in the sport. He's so tough, and I really believe he's gonna become the PFL champion, and Tajikistan is gonna have a champion in the US, and I think it's gonna be great. I think Magomed Karimov, one of the most underrated fighters in Russian history. These guys are so good. All of us, we need to talk about him more. You know, I think he's gonna smash this guy's face again, and he's gonna finish him in 3 rounds. албатта гуфтаҳои менеҷери Лоиқ дуруст аст ва ман дӯстон хотиррасон мекунам, ки шаби 27 ва 28 октябр Лоиқ Раҷабов бар зидди Рауш Манфиё дар финали Гран При ПФЛ 2021 барои $1 миллион мубориза мебарад ва худи ҳозир бошад. Лоиқ машқу тамриноша дар толори варзишии Стэнфорд ММА гузарондааст. ба Лоиқ Раҷабов ба ҷанги дар пеш истода ғалабаи дурахшон, чемпиони ПФЛ ва соҳиби $1 миллион шудана орзумандам. асос бе ҷароҳат ба октагон баромада ки будани тоҷика нишон доданай. мо ба ту боварӣ дорем. агар ҷанги Лоиқа интизор бошӣ, пас дар таги ҳамин видео дастгирӣ кардани Лоиқа фаромӯш накун. ман ҳамаша мехонам ва беҳтаринош за лайк мемонам. ба шабакаи мо обуна шудан, лайку зангулачаро шатақати задана фаромӯш накунед. ман бо шумо айпаси видеои навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ. Хай. Ай Тоҷикистон, ҳамадан салом, мардои Лоиқ, бачаҳои тоҷик. Ай Тоҷикистон, ҳамадан салом.